бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Ҷурабек Муҳибов як қисми деҳаи Шодиёнаи ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода бо оби ошомидани таъмин мегарданд. ин иқдомро соҳибкори маҳаллӣ чанде пештар оғоз карда буд. ҳоло бошад корҳои васлу насби қубурҳо қариб анҷом ёфтааст. мана мо имрӯз бо дастгирии мардум ҳамчун соҳибкори маҳаллӣ Муҳибов Ҷурабек дар деҳаи Шодиёнаи ҷамоати деҳоти Регари ноҳияи Турсунзода барои мардумоне ки аз оби нӯшокӣ маҳрум буданд чанд солаҳо имрӯз бас фурсат истифода бурдам об гузарондаистем, қубурҳоам харидем. мана и барои тӯҳфа барои 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аст якум ва дуюм ки ба ҳамагон маълум аст ки соли 2018-2028 амалиёти байналмилалии об барои рушди устувор аст. ям дар доираи дастгирии фармонҳои президенти мамлакат ҳамин корро мо карда истодем. хулоса ҳамин оба мо худо хоҳад як 10-15 рӯза халос мекунем, мегзаронем, тавр мекунем, ба мардум истифода метиҳем. техникаҳои зарурӣ барои анҷом додани корҳо муташаккилона фаъолият доранд. бояд гуфт ки ин ташаббус аз ҳисоби соҳибкори маҳаллӣ роҳандозӣ шуда, ҳамчунин сокинон низ тариқи ҳашар барои таъмини деҳаи мазкур бо оби тозаи ошомидани меҳнат мекунанд. имрӯз мо хеле шод ҳастем ки аз иқдоми соҳибкори маҳаллӣ корҳои ободонию созандагӣ дар қишлоқ чӣ хеле дида истодаед. кандани ҷубӯҳо, масалан гузарондани об, шурӯъ кардани муассисаи тиббӣ 7 утоқ шурӯъ кардем. имрӯз сохтмонашро имрӯз шурӯъ кардем. хеле шод ҳастем ки чунин соҳибкорҳо ҳастанд дар деҳа корҳои ободонию зистисозандагиро пеш мебаранд. мардум чӣ хел иштирок мекунанд дар ҳамин корҳои? мардум хеле фаъолона иштирок карданд дар ҳашари кандани ҷӯйборҳо. соҳибкори маҳаллӣ Ҷурабек Муҳибов ҳамзамон барои кандани каналу ҷӯйборҳои деҳа ки солиёни дароз тоза нагардида буданд, ҳиссаи арзандаи худро мегузорад. ман ҳамин канале ки шумо ҳозир ба навор гирифта истоде як чанд солҳо шуд ки ино канда буду. дар фасли баҳор вақте ки борон зиёд мешид чанд сол пеше об дам хӯрдам кӯпридам хонаи мардума қариб вайрон карда буд. мо аз ҳамин фурсатҳое ки иршодоту роҳнамоии пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Раҳмон сармашқ хат гирифта ҳамин каналҳоам ба худ яъне худмон канда тоза карда ҳамчун як дастгирӣ барои пешниҳоди муҳтарам ҷаноби олӣ амалиёти 10-солаи байналмилали об барои рушди устувор ҳамин каналҳоам тоза кардем то ки мардум барои нӯшидан ё барои истифодабарӣ тоза шаву ӯ бехатартар шавад. воқеан ин иқдоми соҳибкор шоистаи дастгирӣ мебошад. бояд зикр намуд ки сокинони деҳаи Шодиёна то ин дам аз оби тоза танқисӣ доштанд. бо ин мақсад соҳибкор аз масофаи 3 километр об оварда аҳолиро шодоб гардонид. ҳама тарафа мо ин обро истифода бурда метавонем. инчунин об ба халқ ҳам бо ёрии он кас ба халқ дода мешавад ки халқ ҳам ин соҳибкори он касро дастгирӣ карда истааст ва на ин ки соҳибкор Муҳибов Ҷурабек дар ҳиссаи мактаб ва об инчунин дар деҳа хизматҳои хеле шоён карданд. бояд зикр кард ки соҳибкори маҳаллӣ рӯзҳои наздик дар сохта ба истифода додани як маркази саломатии деҳавӣ, як дорухона, сартарошхона ва утоқи комитети маҳалла саҳми арзанда гузошта нест. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.